салому алайкум бародарони азиз, ташаккури зиёд барои лайку комментарияҳое ки дар зери видеоҳои мо мегузоред. Аз шумо чизе намеравад, аммо барои мо ин як мотиватсияи калон аст ва мо кӯшиш мекунем ки зуд видеоҳои ҷолибро пешкашатон кунем. дӯстон, мо акнун либосҳои худро бо дизайни нав пешниҳод мекунем. сифаташон якумдараҷа ва ба нархашон арзанда мебошанд. инчунин барои бародарони пойафзол дӯстдор хабари хуш, мо ба яке аз сеҳхоҳои шаҳри Доғистон ҳамкориро оғоз кардем ки чунин пойафзолҳои босифат, кори дастӣ ва кожаро пешниҳодатон мекунем. худи ҳозир моли ба дилатонро скрин карда дар ватсапи дар рӯи экран бода нависед ва мо дар хизмати шумо. Сарвар Ҳамидов бо рекорди 14.1 моҳи май ба Тагон бармегардад. Варзишгари мо бояд дар турнири Bellator 296 дар Париж 12 май баромад кунад. Айни замон Сарвар дар Таиланд тамрин карда истодааст ва то охири моҳи апрел дар он ҷо хоҳад монд. номи рақиби варзишгар то ҳол маълум нест, аммо лега рӯзҳои наздик номашро эълон хоҳад кард. Тоҷикистон ташаккури зиёд. Марози гапкам дар эмоционали падар модар ма ёд кардам контар. Атак алҳамдулиллоҳ худоро шукр. ҳар як чизе ки Аллоҳ дод, ӯ неъмат ай. Агар надод ӯ ҳикмат ай. Ман то охирам мерам. Мана мегӯям ки ту кама кард. Харизматиш небуди хитабон карди. Не, ман поза кардам падар модар ма ёд кардам. 8 солай дар ҳамин чиз барои ҳамин орзу ман дур аз ватан зиндагӣ дорам. Ман иншоаллоҳ мерам. Ман як баробар дар ин раҳ мешканам. Let's go! Ladies and gentlemen,